Ассалому алайкум, ман Экрусшоҳ. Хуш омадем ба мини-курси Xmind-иш чие бо. Дар ин мини-курс мо нишон медиҳем ки барномаи Xmind чие, чӣ хел шумо метавонед дар зиндагӣ ҳама рӯзаваи кор, бизнес, любой проектҳоятон ки ҳастад, дар ҳамаи ваё истифода баред. Дар ҳақиқат мо ҳами Xmind-а қариб 95% коро монда истифода мебарем. Ҷамъ омад, маҷлис, любой чизе ки мешава, ма дар пешам компютера Xmind кушодагие уҷа мардум гап задестиян, ма иҷа қайд мекунем, мисол кадом одам чӣ кора мекунад, дига ҳамаша дар байни курс, дар вақти курс мефаҳмем. Ин мини курс мо ҳамаи ҳами функсияҳои асосиша нишон медиҳем. Xmind барнома худаш бепулаиш мо метавонем ҳамон функсияҳои лозимаша дар ҳами бепулшам дастрас кунем, хушрӯ ёд бигирен, мисол бинем ки оё ҳамин чиз шумо дар лозим астае нестае ва ёд мегирем дар проектҳои ҳақиқӣ. Мо проектҳои ҳақиқимон нишон медиҳем ки мо чӣ хеле чиза истифода мебарем. Дар ҳақиқат суми бисёр меставу, но мо азбасе ки дар Xmind амбассадорем, мо уҳда дорем ки ҳамин чиза мардумда нишон диҳем, реклама кунем, пешбарӣ кунем. Биёин сар мекунем, ҳар як дарсҳоро аделни хушрӯ нишон медиҳем. Ассалому алайкум, хуш омадем ба мини-курси Xmind-иш бо чие. И промо видео мебошад. Промо видео яъне ки мо бояд дар ҳамин видео шумо фаҳмонем ки ай ҳамин мини-курс шумо вақтона сарф карда чӣ ба даст мебиёрен. Бояд ҳама ҳамин чизҳоро ма шумо фаҳмонам. Биёин сар мекунем, гапа зиёд намекунем. аввал як чиз аҳамияти ин ки ҳамин мини-курса ман худам дар дуруни Xmind карта гузарондистам. Хеле ҳамон профессионалҳои хориҷиёро дидем бисёриёша дар ҳамин мегузаронанд чотки бадай ин намуд карта, ин ҳамин намуд, як гала намудҳои олӣ мехонем дар борашон. Ин намуд барои маълумота қабул кардан беҳад зурай, беҳади бад. Биёин сар кунем, мефаҳмем хитон ба давоми кор. Маълумот дар бораи Некрусшоҳ, нафаре ки ҳамин курсро ба шумо мегузарад. Ма номи пурра Некрусшоҳ Назришоҳ, сурат ин ҳами камтарак маълумот асосша фаҳмем ки ҳамин барномаро ма вақти дар Россия будагим як бародар фаҳмида будам, ҳамин ки хеле барнома ҳастай, ма веш намекофтам ягон чиз боша ки ҳама фикрота нависи хушрӯ бинӣ, намеёфтам ҳамон чиза, но дидам авай бародар мисол бо ай дигар урусҳо дидагӣ будак, ҳамин хел баъд ма як визеби шидагӣ буд ки ма ире фаҳмида будам, ҳамин хел асту даст качат карда будам, дига монда будам, чақа нашида будам. Бисёр мардумон ҳамин хел мекунанд. Мисол шумо курса мегзаред, дальчи чақа намешен, и беҳад безебае. Шумо бой метин як гала чизара ангима. Ма хатогим ҳамон буд ки целома, идеома ҳеч ма наменависам даи дар дарахт, дар дафтар, дар ручка, дар чум ки ҷо менависам, ҳамон хел гум мешудан, мерафтанд. Баъд чанд қапас як рӯз ҳамин цел мондум ки аввал ямира бо мехондум, бо мепартам, баъд и хел чӣ кардам, қадам мондум. Як моҳ, давоми як моҳ ма як китоба, як программара ва ягон чиз дигара ҳар сеша бояд ёд бигирам. Дига чизода чақа намешидам. ҳамин программара ма ҳар рӯз ягон ай 15, ай 10, 15, 20 минут, ай 10, 15, 20 минути бигем, давоми 14 рӯзда полни ёд гирифтам. Баъд 14 рӯз дига ҳам хел худам уҷа кадан гирифтам, зур шидан гирифт, фаҳмишам зиёд шид, профессионал шидам. ҳозир бигем ранги ма ҳеч ка намефаҳмам, бигем дар Тоҷикистон хато намекунем, но ягон ҷои зурӣ нестай, просто кори ма ба ҳамин чизае бисёртар. Биёин дальчи мерем. оё ягон бор чунин ҳолат шудааст ки дар саратон садҳо идея ҳастанд, вале намедонед аз куҷо оғоз кунед? ҳамхез шидагӣ вақто конечно шидагӣ. ё вазифаҳо он қадар зиёд мешаванд ки баъзе корҳои муҳимро фаромӯш мекунед. ё мехоҳед бизнес, таҳсил ё ҳаёти шахсии худро ба тартиб дароред, аммо намедонед чӣ гуна. ҳамхез шидагӣ, шумо 100% шидагӣ. Агар ҷавоби шумо ҳа бошад, пас ин курс бо номи Xmind-иш бо чие, курси ройгон маҳз барои шумост. Пешаи сар кардан ма ҳамин як чиза шумода фаҳмонам ки ҳамин курс агар ки ма да финансировать намекард ҳамон Xmind барнома худаш, ма шумода ҳамин курса худша ягон то таи 300 сомон мефурӯхтам сари ҳар як одам. Аммо ин финансирование дора, уже сумаш додагие да бигем, ай кори ма ба тарафи ма бояд курс карда шава, мардумда тақсим карда шавад. Чизи бепула одам қадр намекуна бародаро.
ҳамин чиз бепулай, навз шумо бепул хондистен. Ҳамира ягон 90% шумо даже 95% қадр намекунед. Агар ки ҳамун сума муда намедоданд барои ҳамин кора кардан, ман намекардам ҳамин чиза. Ё ки мекардам, пул қатъ мекардам ша. Илтимос ҳамеша ба назар гиред. Дальше бирем. қарм каде. хуш омадед ба миникурси омӯзишии барномаи Xmind. дар ин курс шумо аз сифр то сатҳи баланд истифода бурдани Xmindро меомӯзед. шумо мефаҳмед ки чӣ гуна фикрҳои худро ба тартиб дароред, идеяҳоро идора кунед ва барои ҳар як ҳадафи худ нақшаи равшан созед. беҳад зурайда барои ҳамин хеле корҳо. ин миникурс аз 11 дарси кӯтоҳ иборат аст. дар давоми ин 11 дарс мо якҷоя меомӯзем. дарси 1. шиносоӣ бо Xmind. чаро ҳар як инсон бояд Xmindро истифода барад? дар ҳақиқат ҳамада лозимае ҳамин чиз, оли мефаҳмед дабораш. дарси 2. шиносоӣ бо интерфейси Xmind. интерфейс яъне инами кнопкаҳоро дар назар доред, инами чиян вабше, инами кнопкаҳо чӣ кор мекунанд, чӣ хелияе, кадомаш чие, ҳамеро дар назар дорад. дарси 3. сохтани аввалин майндмап дар Xmind. майндмап ина ҳамин картаро дар назар дорад. номи инами ҳамқадар ҳамаш картаҳай. майндмап меган амира. ана ҳама хелиёро сохтанша уже сар мекунем дар 3-ум дарс. дарси 4. миёнбурҳои клавиатура keyboard shortcuts дар Xmind. горячий клавиши ина мисол нигоҳ кунед. ҳозир случайно ҷиқидам. Ctrl Z меҷиқам, назад меша, ҷош меояд. ина ҳамин горячий клавишай. Ctrl S мекунам, сохранид меша, горячий клавишай. Alt Z мекунам, ақиб меша. ҳамиам горячий клавишай. шумо айнаҷа гала настройка намедроину, ҷинг да тай дастонай меҷиқед тез. барои ана ҳамияй. дарси 5. чӣ гуна майндмапи худро зебо фаҳмо ва касбӣ созем. ина ҳамин чиз зебо фаҳмо ва касбияй. ина ҳамиёро чӣ хел мекунанд, чӣ хел эмодзиё чизора мемонанд. мутаассифона ама инҷа зиёди баъд мондагем. ин просто барои шумо да фаҳмо шава. агар не хеле слишками бадай. дальше мерем. дарси 6. илова кардани тасвирҳо, файлҳо, гиперпайвандҳо ва нотес дар Xmind. зураишам сурат, ссилкаву файл мемонӣ. дарси 7. истифодаи темплейтҳо, қолабҳои омода дар Xmind, проектҳои тайёр. иам беҳад чизи зарурай. ман ҳамин темплейт, ҳамин қолабҳои тайёр бисёр чиза ёд гирифтам. ай дига мардама скачат кардам, ёфтам, кофтам. ҳамаша маълумотша дурунша хонда барбабари аввал инои хидмат тайёр кардам. дарси 8. сохторҳои гуногун, структураҳо дар Xmind ва тарзи дурусти истифодаи онҳо. иам дарси зурай. кароче ҳамаш дарси зуранд. дарси 9. чӣ гуна бо Xmind ҳадафҳо, вазифаҳо ва вақти худро самаранок идора кунем. баъзе вақт мешавад ки шумо чанд нафарен, мисол ту шефи, дигароро бояд бифаҳмонӣ задача битӣ. бисёр вақт задачаҳоро метӣ, ёдат мера, аида задачаро метӣ, одама мемонӣ, вақтша мемонӣ. баъд кон дига вохӯрӣ кишид, меги ки инам хеле задачаҳо буддате, чӣ кор шида меоӣ, ира чо кади, вай чо кади. дарси 10. хулоса ва чӣ гуна Xmindро ба як қисми ҳаёти ҳаррӯзаи худ табдил диҳем. ҳамин дарси 10 да хатогӣ накунед ранги ма. хондам тамом ба ҳамин байн рафт, ҳамин хел нашава. ҳар рӯз ақаллан 5 минут 10 минут корш барен, беҳад ёрдамтон мекунад ин барнома. дарси 11. дарси аз ҳама зарур ки Nekrushoh нишон медиҳад ки чӣ хел бо Xmind пул кор мекунад. ира ман худам да бояд кардагим ин дарсша. мефаҳмонам бахшо. дальше мерем. нигоҳ кунед, оли якчира фаҳмон пеш аз саршан. якум дарс ина хела 1 2 3 4 ба ихи рафтагия. дига дарсо ина хе 1 2 3 4 ба ихи рафтагия. барои ман ихи омӯхтаҷ дагем. ай ис ба ис. ира просто фаҳмондумтон да. пас аз хатми курс шумо метавонед ана вақте ки курса мехонед, шумо чӣ кор карда метавонед дальши. мисол чӣ плюс меша шумода. ҳама идеяҳои худро дар як ҷо ҷамъ кунед. барои ҳар як ҳадаф нақшаи равшан тартиб диҳед. лоиҳаҳои худро ба тартиб идора кунед. барои таҳсил, бизнес ва кор аз майндмапҳо истифода баред. беҳад зурай, намиям ҳамаш зурай онашавара. вақти худро беҳтар идора кунед ва маҳсулнокии худро зиёд намоед. роҳҳои пул кор кардан бо барномаи Xmindро меомӯзед. ира ман худам да бояд кардам. дальши ин курс барои меган ку имада дар кор астай нестай. ҳамада дар корай бародаро. нигоҳ кунед, барои донишҷӯён, соҳибкорон, менеҷерон, муаллимон, контент офарандагон ва барои ҳар касе ки мехоҳад фикрҳои худро ба тартиб дарорад ва самараноктар кор кунад.
ҳамаи одамое ки ҳами самаразвитию ҳами онлайни корову дигар любой кора расида мешававу просто ҳами одамое ки бо камтар дар болои худшон кор мекунанд ку беҳад барномаи зарура чиз оли дар вақти курс мебинен мефаҳмен раҳмат мегӯен. Дальше мерем. Фарқ надорад ки шумо қаблан Xmind-ро истифода бурдаед ё не. Мо ҳама чизро аз қадамҳои аввал оғоз мекунем ва бо мисолҳои амалӣ меомӯзем. Беҳад чизи заруре барои одамое ки нав сар кардагианд ва одамоерам ки уже хондагианд ва ё ҳам камтарак бо маълумоти нав мегиранд ям хубайда оли чиз бигем баъзе чизое ки мумкин шумо надонед амо одамое ки кор кардесиянд. Дар хотир доред, фикрҳои зиёд муваффақият намеоранд. Нақшаи дуруст аст ки шуморо ба натиҷа мерасонад. Ҳатман дар ёдтон бесам. Ира искусствени интеллект насеке. Ва Xmind яке аз беҳтарин воситаҳо барои сохтани ҳамин нақша мебошад. Имрӯз ба курс ҳамроҳ шавед ва омӯзед ки чӣ гуна фикрҳои худро ба натиҷаҳои воқеӣ табдил медиҳанд. Бо шумо Некрузшоҳ Назришоҳ, амбассадори барномаи Xmind дар Тоҷикистон ва истифодабарандаи профессионалии барномаи Xmind давоми чанд дарсҳо дар алоқа аст. Биёед омӯзишро оғоз мекунем. Бародарои азиз, дар ҳами видеора болонгишта партофтем ки чӣ хел ҳами барномаро установка мекунем ва ба Gmail мо вайтӣ мекунем. Ҳатман ҳамо хел кунен. Боз як чиз дигара мефаҳмонам. Дар инҷа баъзе чизҳоеро ки ман истифода мекунам, баъзе кнопкаҳоеро ки меҷиқам, вай фақат продай. Шумо вай метавонед фақат тамошо кунен. Мисол кнопкаҳо шумо дар кор намекунад. Ҳавая тамошо мекунен, ҳа мегӯянд ҳами хел чизо бидай. Аммо бисёр корҳои шумо ҳозирашда про лозим неста. Шумо фақат метавонед ҳами бидагии илмқатӣ истифода барен ша. Илтимос як чиза дар ёдтон гирен. Агар шумо дар ояндаи худтон задагӣ бошен, ман мисол двойной задагим дар ояндаи шумо. Ҳамира ма дар сумша додагиянд. Сумша намедоданд, ман ҳам чиза нишон намедодам. Илтимос ҳамеша қадр кунен. Хиёл кӣ ки ин ҳоз ту 300 сомон додӣ. Просто ҳам 300 сомона рав худат дар ягон чи хар бихӯр барои он ки ту як курси беҳад зарурда, беҳад мошнида ки ман беҳад зур мефаҳмам ира охи. Дар ҳами хелӣ дуромадӣ. Хоб, саломат бошен. Дарси якума оғоз мекунем.